14 феврал ма дар рӯзи масҷиданай несте дабарам ғамхоре корум фақат нӯшиданай несте касе гилш барум хисаки ба қадш барум да асл бидакне ки ин рӯз несте дабарам конкретни духтарои ҳозира да фикри суман саркадаи дилрабои ҳарома фирӯзава сумани рӯзузи ошиқоай рӯзи ма ва мухлисомай чандташ ранги ма дабарай чандташ да таги домай интизори арӯсашон даст ба даст тамошо равам пурай арӯс неки бадик қатишон намеравам мада дига кас дар корае ҳаётиш задак хата мехостам да ин рӯз бошам қати чашка бутакам чи илош тақдир нахост як рӯз мо беғам бошем ҳами ишқ маҷбур кадай ватану мо дар дур бошем ғариби даи азоб даи дил ба ёдиш дигай неки даи рӯзи ошиқову твар қати дигай хиёл мекунӣ арӯса да дарс ё хонай касе фикра мекуна аниқу девонай патсанда ғарибӣ барои ин рӯз гирья кадастри бистиягай ҳаром намеҷиқа бистияга фикр мекам ки ҳама духтарои тари нестай ма чашмакӣ шудама и дунёра ма дидестам нагем бача вайрон кадай духтарои хонашина хидиш нахоҳа агар маҷбур да мошин мешина бадик падпаҷая хелес чидаи хеле меги охи гаштам рӯи дунё чашмам духтари соз надидало каром таёшаи рӯзичкара нака запис куҷо мерем нагува хабки ичи нагу напес наметарсум айшатаи акаву кентои ӯ мезанем маст мешем бад мо мерем на горнинҷо ясон меша хисаки гирифтам да хонамона ин рӯз бадик меравад да пишти дарвозаш мемона ин рӯзи 14 адай ҳама рӯзи ҳаромай бо шамоли нагорни миёра бӯи дилрабома вақте гирифти хисакма фақат эҳтиётиш ки ҳар вақте қучоқиш кардӣ ту бадик ҳаётиш ки рӯзи 14 заҳрай до ошиқой ғам дида рӯзи ошиқо муборак ошиқой ба ҳам расида бубахшешон якҷояшен касое ки шанс дора ошиқой рӯи ҷаҳон рӯзи ошиқо муборак ин рӯзи 14 адай ҳама рӯзи ҳаромай бо шамоли нагорни миёра бӯи дилрабома вақте гирифти хисака фақат эҳтиётиш ки ҳар вақте қучоқиш кардӣ ту бадик ҳаётиш ки рӯзи 14 заҳрай до ошиқой ғам дида рӯзи ошиқо муборак ошиқой ба ҳам расида бубахшеншон якҷояшен касое ки шанс дора ошиқой рӯи ҷаҳон рӯзи ошиқо муборак.